сӯхтор оташи назорат нашаванда мебошад ки ба ҳаёт ва саломатии одамон зарар ва ба ҷамъият зиёни моддӣ мерасонад. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки 70-80% сӯхторҳо дар хонаҳои истиқоматӣ ва бокимонда дар ташкилоту муассиса ва марказҳои хизматрасонӣ ба амал меоянд. гунаҳгори асосии ин сӯхторҳо худи шаҳрвандон мебошанд ки қоидаҳои оддитарини бехатарӣ аз сӯхторро риоя наменамоянд. бо мақсади пешгирӣ аз сӯхтор дар марказҳои савдо ва бозорҳои ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар асоси фармони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбаркунии қувва ва воситаҳои техникии мақомоти корҳои дохилӣ ҳангоми сар задани сӯхтори калон таҳти унвони амалиёти сӯхтор баргузор карда шуд. зимни амалиёти мазкур кормандони қисми мустақили 36-уми ҳарбӣ кунонидашудаи хадамоти давлатии оташнишонӣ оид ба муҳофизати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва кормандони хадамоти оташнишонии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи бозори Ваҳдат даровардани воситаҳои нақлиёти оташнишониро ба бозор санҷиданд. дар ин амалиёт ҳамчунин кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шуъбаи тандурустии ноҳия иштирок доштанд. ҳамчунин кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ ба соҳибкорони бозору марказҳои савдо қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор аз ҷумла тарзи дуруст истифода бурдани таҷҳизоти газию барқӣ ва оташхомӯшкунакҳоро омӯзониданд. қайд карда шуд ки бояд дар дохили бозорҳо ҳамеша барои гузаштани мошинҳои оташхомӯшкунӣ шароит муҳайё бошад. тоҷирон дар роҳравҳо бору ашёи худро ба фурӯш нагузоранд. ҷойҳои обтаъминкунӣ ҳамеша пур аз об бошанд то дар ҳолати сар задани сӯхтор кормандони хадамоти сӯхторхомӯшкунӣ бемушкилӣ ба ҷои ҳодиса ҳозир шаванд. ба соҳибкорон варақаҳои иттилоотӣ оид ба бехатарӣ аз сӯхтор тақсим карда шуд. мақсади ин гузарондани чорабинӣ сари вақт ба ҷои ҳосилии сӯхтор ҳозир шудани нақлиёти оташонӣ бе ягон монеагӣ мебошад. имрӯз дар асоси нақшаи тасдиқкардаи хадамоти давлатии оташонӣ ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар марказҳои савдо ва бозорҳои ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров чунин амалиётҳои гузаронида истодем ки барои пешгирӣ намудани ҳосили нохуш сӯхтор. дар рафти амалиёт бо соҳибкорон ва шахсони масъули ин марказҳои савдо дастури суҳбат доир ба пешгирӣ намудани ҳосили нохуш сӯхтор гузаронида шуда истодааст. маврид ба зикр аст ки дар соли ҷорӣ кормандони хадамоти давлатии оташнишонии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва беш аз 2400 нафар сокинон қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхторро омӯзонида маълумотномаҳо доданд. дар моҳи январи соли ҷорӣ дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 5 адад сӯхтор ба қайд гирифта шуд ки исороти онҳо беш аз 72 000 сомониро ташкил дод. зимни гузаронидани амалиётҳои оташнишонӣ молу ашёи сокинон ба маблағи беш аз 1 миллион сомонӣ эмин нигаҳ дошта шуд. мақсад аз баргузории ин чорабинӣ саривақт хомӯш кардани сӯхтор дар марказҳои савдо ва бозорҳо ҳангоми сӯхтор саривақт ба ҷойҳои ҳодиса ҳозир шудани мошинҳои сӯхторхомӯшкунӣ ва ба сокинон фаҳмонидани қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор буд. кормандони қисми мустақили 36-уми ҳарбӣ кунонидашудаи хадамоти давлатии оташнишонӣ оид ба муҳофизаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар нақша доранд чунин амалиётҳоро мунтазам дар тамоми ташкилоту муассисаҳо роҳандозӣ намоянд ва барои пешгирии ҳодисаҳои нохуши сӯхтор саҳми арзандаи худро гузоранд.